ҳамада салом, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. имрӯза видео мешавад мувофиқи дархостои шумо, яъне ки дар бораи Қазоқистон ва гап мезанем умуман ки ҳама бифаҳма, яъне ки порча-порчаи хабара не аз аввал то имрӯза, яъне ки сабаби ҳамаи ғавғо аз чӣ сар задагия ва то имрӯза чӣ натиҷаҳо дод, чӣ харобиё, чӣ мушкилиҳо барпо кард. Ҳамаира дар ин видео пурра карда мефаҳмонам. ва пеш аз видеоро сар кардан ссилкаи дар комментарияи видео закрепиш заги ссилка ба шумо имконият медиҳад ки дар бурди ҷанговару бузингаро пул кор кунед. Ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардан шумо метавонед ки ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария духта шудагист. аввали нуқтаи норозигии халқ оғоз меёвад рӯзи 2 январ аз Жназев. ва сабаби ин норозигии халқ ба хотири баланд бардоштани нархи газ дар заправкаҳо мешавад, ки аз аввали сол якбора 2 маротиба баланд мешавад, яъне ки аз 60 тенге то 120 тенге ба рубли русӣ, аз 10 рубл ба 20 рубл. Абадан дар изорот куш мешавад пойтахти област, яъне ки Актау ва дигар шаҳрҳои Қазоқистон. Министерствои энергетикаи Қазоқистон боша ҳолата чӣ гуна мефаҳмонад ки сабаби баланд хестани нархи газ дар талабот, яъне ки талабот зиёд шуд, ба ҳамин хотирам нарх боло рафт. мо дар бораи чунин таъсир дар экономика ки чӣ гуна нарх боло меравад, чӣ гуна инфлясия мешавад, мо дар дигар видео пурра фаҳмондагӣ метавонем ба подкастка дар омада тамошо кунем ва ҳозир дигар темаи камтарак. Яъне ки ҳар сола нархи газ боло рафтан мегирад, лекин истеҳсолш боша ба чени солҳои пешина бетағйир мемонад. Яъне ки як хел истеҳсол шудестай, талабот зиёд шудестай, естественно нархам боло меравад. Агар ки мо дар доираи нархи ҷаҳонии нефт муқоиса кунем, бояд ки газ 70% нархи бензин боша. Мисол мегирем, агар дар ҳолати нархи бензин 182 тенге боша барои 1 литраш, дар ин ҳолат бояд ки нархи газ 127 тенге барои 1 литр боша дар ринкҳои СНГ. баъди якум митинг правителство махсус комиссия месозад. рӯзи 4 январ власт ваъда метавад ки нархи сӯзишвориро то 50 тенге арзон мекунанд, яъне ки ба рубл 8 рубл 60 копеек мешавад. ва махсус расследование гузаронида мешавад байни корпораtsияҳое ки машғуланд бо хариду фурӯши сӯзишворӣ дар доштани маслиҳати умумӣ барои хезондани нарх. лекин ин ваъдаи кардагӣ ҳеҷ хел ёрдам наметавад ва протесту митингҳо рӯз аз рӯз зиёд шудан мегиранд ва дигар шаҳрҳо ҳам дар ин кор кӯш мешавад, ки дар натиҷа ба халқ муроҷиат мекунад президенти кишвар Қасым-Жомарт Токаев. власт барҳам намехӯрад, лекин мода муноқиша дар кор нест. аббоварӣ ба якдигарӣ ва муомила. муроҷиат ба ҷавонон дорум. роҳи ҳаёти худтона вайрон накунед. ҳаёти наздикотона вайрон накунед, заҳролуд накунед. ҳамаи талабот аз тарафи шумо ба давлат ба назар гирифта ва иҷро карда мешавад. талабот аз ҷиҳати экономикӣ мубаддал мегардад ба политикӣ, барҳам хӯрдани власт. протестҳо рост меоянд дар рӯзҳои выходной, яъне ки рӯзҳои истироҳатие ки ба хотири ҷашн гирифтани соли нав пешбинӣ шудагӣ буд. 5 январ дар Қазоқистон якумин рӯзи корӣ дар сол буд. субҳи рӯзи чоршанбе яке аз хоҳишҳои халқа президент иҷро мекунад, яъне ки тақрибан дар наздикии ним сол тағйирёбӣ дар нархи сӯзишворӣ ва хоҳиши дигари халқ ҳам, яъне ки правителствои пешинара ба пенсия рӯй мекунад. дар кишвар ҳолатҳои фавқулода эълон карда мешавад. интернет аз кор мебарояд. а талпа боша дод мезаданд шалкет, яъне ки боби бибро, ё дар назар доштан якумин президенти кишвара, яъне ки Нурсултан Назарбаева. рӯзи чоршанбе дар Тилдакарган муҷассамаи президент чапа карда мешавад. наздикии шоми 5 январ Алмато, ки пойтахти пешинаи кишвар ба ҳисоб меравад ва аз ҳама шаҳри калонтарини кишвар, ки населияш тақрибан 2 миллион шахсай, метавонем гӯем ки фактически зери дасти эътирозгаро қарор гирифт. ӯ ҳуҷум мекунанд ба зданияи администратсия, ки дар оҷа дар натиҷа сӯхтор рух метавад, сӯхтор дар прокуратура ва ҳаракати ҳуҷум ба управленияи полисия ва комитети бехатарии миллӣ мешавад.
эътирозгаро шоми 5 январ ҳуҷум мекунанд ба аэропорт, погизаора иҳота мекунанд ва дар кадрҳо хуб дида мешавад, ки банкоматҳо ҳама шикастагӣ ва албатта ғора надошта. дар комендатураи Алмато хабар метаҳанд, ки 120 магазин ғорат шудагӣ, 180 кафеу ресторанҳо ва тақрибан 100 офиси дигар. ин кадрро агар тамошо кунӣ, бештар фикр мекунӣ, ки на дар бораи бензин, ба фикрам, ки эътироз дар бораи нархи ҳама чӣ рафтаста, телевизора пас пӯш карда рафта, ҳози ҷанг тенҷ нашида, ҳози муноқиша ҳама рафтаста, ӯ ба фикрам телевизора барои бурда, ки мумонам, ки ягон чӣ тамошо кунем, чӣ гап рафтаста. Инам фаҳмида мешавад. касе ки намедона бародаро, дар канали мо конкурс рафтаста ва айни замон ма призоша дар шумо номбар мекунам. дта электромобил, якеш Volkswagen E-Bora ки арзишиш $21000, димуш боша Honda ки арзишиш $23000 меиста. ба ғайр аз ино 4 та конверти 100,000 рубла, 4 та конверти дигари 100,000 рубла ва 10 та конверти 50,000 рубла. рақамҳое ки дар болои экран дидестен, дар ҳамин рақамҳо ҳам WhatsApp-пай, ҳам картаи Сбербанк. 1750 рубл як билет нарх дора. Сума метавонед дар ҳамин карта партоен ва дар ҳамин номро WhatsApp шуда чектона роӣ кунед. Тамом иштирокчии бозӣ мешен. Шустратарш кунед бародаро, билето кам монда. шоми 5 январ Такаев муроҷиат кард ба мардум ва ваъда кард, ки роҳҳои хеле ҳам даҳшатнока пеш мегирад. эълон кард дар бораи оне ки Совети бехатариро сардорӣ кард ва пости сардори Совета тарк кард президенти якум Нурсултан Назарбаев. аз имрӯз ҳамчун сарвари давлат, ҳамчун сардори Совети бехатарӣ мақсад дорам, ки ҳаракат кунам хела ҷиддиву сахт. гап дар сари бехатарии халқ рафтестай, ки мақсади мо ҳифз кардани ҳаёти ӯво ва ҳаёти наздикони ӯ аст ва ҳамчунин гап дар бораи бехатарии ҳукумат меравад. ма боварӣ дорам, ки халқ мара мефаҳма ва дастгирӣ мекунад. чӣ коре ки рух ната, ма дар пойтахт мемонам. ин вазифаи конститутсионии май. дар канори мардум будан. дар якҷоягӣ мо танҳо метавонем, ки ин хати сиёҳа дар таърихи Қазоқистон бигзарем ва ҷасурора дар ин ҳолат мефаҳмем. мувофиқ қонун, вазифаи председатели Совбез дар Назарбаев якумрӣ буд. ин ягона пости буд, ки Назарбаев дорои функсияи ғайрирасмӣ буд. агар ки формална ҳисоб кунем, Такаев акнун метавонад, ки таъсир бирасонад дар ҳама нуқтаҳои асосии кишвар. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, баромадани Назарбаев градуси эътирозгароро ягон хел паст накард. шумо медонед, ки чунин намуд аксияҳо як-якбора хомӯш намешаванд. чунин ҳолат дар таърих ба назар гирифта шудагӣ нест. танҳо агар ки чунин ҳолатҳо фавқулода нашаванд. якумаш, ки ин аксия бо маслиҳати пешакиай, ба чӣ хотир, ки як-якбора сар зад дар бисёр шаҳрҳо. ишам фаҳмояд, ки дар байни ӯо кор кардагиян шахсоне, ки пешакӣ тайёр омӯзонда шудагиян барои пеш бурдани чунин аксия. ва як кори дигаре ҳастае, ки дар кишварҳои пешинаи СССР дар солҳои дароз Қазоқистон яке аз кишварҳое ҳастае, ки чунин ҳолатҳо кам дида мешид. ва чунин ҳолат ба наздикӣ шид дар Беларусия, ки дарҳол ин кора тенҷ накарданд ва муддати дароз кашиданд. барои чӣ хотир, ки дар Беларусия ҳам солҳои дароз тенҷ буд, ба мисли Қазоқистон, ба муқоиса бо дигар кишварҳои СНГ. ва ҳамчунин экономикаи ин кишварам на он қадар экономикаи бад буд. яъне ки агар ки фикр кунем бародаро, дар кишварҳое ки солҳои дароз митингу эътироз барпо нашидагие, правительство хубтар яъне ки фаҳмида наметавонад, ки чӣ гуна ход кунем, ки ҳамаро ором кунем. барое ки агар часта бошавад, ҳуҷа медонем, ки карачи дан хекадем теншидак. мисол бигирем, Беларусия ҳам резка талаботи халқда ҷавоб нагуфт, ба ҳамин хотир дароз кашид. лекин агар ки мо Қазоқистонро нигоҳ кунем, Қазоқистон дарҳол талаботи халқа иҷро карданд. барои нарх, барои отставкаи правительства тез иҷро карданд, лекин тенҷ наштиста. ва дар инҷа савол ба миён меояд, ки кияй асосгузори чунин эътирозот. ҳозир гӯш мекунем фикрҳои экспертҳоро дар ин бора. метавонем мо бигӯем, ки якумин протест танҳо характери экономикӣ дошт, ки халқ норозӣ буд барои нарх. лекин ҳамин ҳолат мумкин аст, ки дар байн дигар структураҳои ҳарбӣ, мисол дигаро дида истифода бурдан норозигии халқа ба
интереси худшон. Мумкин аст ки системаҳои бандитӣ дар инҷа даст доранд. барои он хотире ки эътироз аввалан дар бораи экономика буд, а баъдан боша характери политикӣ гирифт. ва ҳамчунин мо мебинем дар кадро ки чӣ гуна ғорат кардан магазину, офису дигар ҷоҳора. аз ҳамин хотир мешавад мо бигӯем ки дар инҷа даст доранд организатсияҳои бандитӣ. а баъдан дар тамоми эътирозот куш мешаванд линияҳои оппозитсия ки берун аз кишвар тайёр доранд ва сектаҳои во пешакӣ тайёр монда момента интизоранд ва дар ин момент куш мешаванд ки организатсияҳо аллакай аз тобистон оғоз шидагӣ буд ва дар ҳамин ҷо ҳам гуноҳи властҳо астае ки ягон хел диққат ба ин кор надоданд. ва ҳамин хел ба фикри дигар намуд экспертҳо сабаби чунин эътирозот норозигии дуру дарози халқ шидагие ки то чанде ҷамъ шуда омадагӣ ва имрӯз лабрез шидагие. ба ғайр аз нархи сӯзишворӣ ки дар аввали сол рух мета, пеш аз протестҳои моҳои январӣ ки ба ин хотир рух додагие, дигар намуд мушкилотҳои экономикӣ дошт кишвар ба мисли камбизоатӣ ва муомилаи гуногуни байни регионҳо. роҳҳои карантинии сахт дар вақти пандемия сабаб шуданд ки ҳолати экономикии халқ якбора баъдтар шавад ва бештар дар ин кор танқисӣ кашидан халқе ки аз класси миёна буд, яъне ки халқи оддие ки рафта меҳнат мекунанд барои оилашона хирондан. ва дар байни эътирозгаро бештар одамое ҳастанд ки умршон аз ним болоанд, шахсое ки ба меҳнати худшон оилашона ҳар рӯз мехиронанд, класси бизнесмена, ягон олигархи дигар не, ки сабаби боло рафтани сӯзишворӣ барои пул кор кардану пул дарёфт кардани увод барои оилашон як мушкилоти хеле ҳам калон ба ҳисоб меравад. мувофиқи ассотсиатсияи предприятияи қазоқистонӣ газ энерҷи, ҳамун халқе ки дар ҳамунҷа якум эътирозот шуд, тақрибан зиёда аз 80% населени маҳз газ истифода мебаранд дар мошинашон. барои чӣ хотире ки газ аз бензини дида арзон аст ва якбора газ 2 баробар нархаш боло меравад. ҳама Коновалов ва яъне эксперт дар ин бора чӣ фикр дорад? на ҳама вақт чунин ҳолатҳо рух мета бо сардории ягона лидер. мисол мегирем, дар Украина ҳам набуд ягон махсус лидере ки ҳамаи кора пеш мебурд ва ҳатто дар ҳоле ки переворот рух дод, ягон намуд лидер пайдо нашуд, мега военный эксперт Иван Коновалов. ин хатое фикр карданд ки дар байни эътирозгаро ҳатто лидери махфӣ ҳам нест, меган дигар политолого. ҳаст Мухтар Аблязов. ин одам олигарх ва властдори пешинаи аз оилаҳои элита ҳам бигем мешавад, ки дар гузашта чандин бор одаморо ба кӯча баровардагиай ва айни замон ҳам одаморо даъват мекунад тариқи социални сетҳо. ва ҳамчунин як одами дигареро ки метавонист дар ин кор даст дошта боша, премьери пешинара Акимҷан Кажигелдина фикр мекунанд, ки албатта ин одам дар Қазоқистон нест, 20 соли охир дар Лондон зиндагӣ мекунад. ва гап мезанем дар бораи ҳолатҳои фавқулодда ки эълон шуд дар Қазоқистон. барои чӣ? мувофиқи маълумоти МВД, дар ҳоли рӯ ба рӯ вохӯрдани эътирозгаро бо политсия 18 силавик мурдагиай ва 2 касиҳоро саршона аз танашон ҷудо мекунанд. осеб мебинад зиёда аз 700 сотрудники воению дигар сохторҳои қудратӣ ва аз ҷумла дар ҳоли тафтишот дастгир карда мешавад тақрибан 3000 одам. ва ҳамчунин мувофиқи маълумотҳои политсия, дар рафти ҳуҷум кардан ба зданиyaҳои административии шаҳр даҳҳо одамо кушта шудагиянд, яъне ки эътирозгаро. мувофиқи ҳолатҳое ки рух додагия дар Қазоқистон, шаҳрвандони Россияро мегем ки ҳушёр бошанд, ҷойҳое ки одамони бисёр ҷамъ шудагиянд ба уҷа наздик нашаванд, аз меҳмонхонаҳо берун набароянд, дар ҷойҳое ки барои ӯ пешбинӣ шудагиай ва назорат кунанд ба новостиҳо. огоҳӣ мекунад МВДи Россия ба шаҳрвандони Россия ки дар Қазоқистон қарор доранд. о организация д договора к коллективной безопасности, яъне ки ҷамъияте ки сарҷамъона дар бораи бехатарӣ шартнома бастагиянд, кӯчагӣ карда агар фаҳмонем. дар ҳоли рух додани чунин мушкилиҳо дар Қазоқистон, президенти кишвар муроҷиат мекунад ба АДКБ. ин кор рух додааст дар Алмато, дар дигар шаҳрҳои Қазоқистон. ҳуҷум мекунанд ба зданиyaҳои администратсия, ҳуҷум кардааст ба зданиyaҳо ва махсус аз ҳама муҳимаш ба зданиyaҳое ки дар уҷа яроқу аслиҳа ҷойгир аст.
муноқиша рух додааст бо курсантҳои училишаҳои ҳарбӣ, ҷанг рафтааст бо Министерствои оборонаи Қазоқистон, ҷанг рафтааст бо воздушно-десантни подразделенияи Министерствои оборонаи Қазоқистон. ҷанги шадид. Аз ҳамин тараф ма пешниҳод мекунам ки айни замон коре ки рух додааст аз тарафи муҷоҳидоанд, ки муҷоҳидо ҳисобида мешаванд ҷаҳонӣ, байналмиллӣ ва ё тайёрии хеле ҳам хуб гузаштагианд дар хориҷи кишвар. Ва ҳуҷуми ӯро ба Қазоқистон метавонем ҳисоб кунем ва бояд ҳам ҳисоб кунем ҳамчун акти ғазаб. Аз ҳамин хотир нигоҳ карда ба шартномаи бехатарии умумӣ, имрӯз ман муроҷиат кардам бо сардорҳои давлатҳои ОДКБ, то ки ба ин хатари террористие ки имрӯз сари мо омада ёрӣ расонанд. Дар асл и на танҳо хатар аст, дар асл и кафондани кишвар аст ва хатар барои халқе ки имрӯз аз ман хоҳиш доранд кӯмак. муроҷиат мекунам бо шаҳрвандои Қазоқистон ва халқи пойтахт, истиқоматкунандаҳои Алмато, дигар шаҳрвандое ки аз ҳамин ҳолат осеб диданд. ман ба шумо ваъда метавонам ки ҳамчун президенти Қазоқистон ҳамаи кора барои бартараф кардани ин мушкилӣ мекунам. ва ман фикр мекунам ки мо дар якҷоягӣ ин кора паси сар мекунем. ва ин саҳифаи хеле ҳам душвор аст дар таърихи давлати мо. бисёр ҳолатҳоро мо бояд ба назар бигирем ва бихонем чаро ва чӣ ин хел ҳолат рух дод. ва аз ҳама муҳимаш айни замон ҳифз кардани давлат ва ҳифз кардани шаҳрвандо аст. якум десантникои подразделенияи Россия аллакай ба Қазоқистон ворид шуданд. ҳамчунин аз Беларусия, яъне ки тамоми кишварҳое ки дар ҳамин договориёнус дохиланд, ва албатта ки қувваҳои ҳарбии худшон намерасонанд. албатта иш аллакай фаҳмоае ки кӯмаки АДКБ наметавонад бартараф карда. барои чӣ хотир ки силовикои барои чӣ хотир ки қувваҳои худи Қазоқистон аллакай худшонро нишон доданд. албатта ки ишам гуфтан дар корае ки дар аввали эътирозот на он қадар ҳолат хуб буд, барои чӣ хотир ки ӯ ҳатто таслим шуданд. ва ишам бояд қайд кунем ва аҳсан бигем ба сардори Қазоқистон ки ира гуфтанд ки ҳамин хел корҳо рух додааст, пинҳон накарданд. яъне ки аз ҳамин ҷо бармеояд ки танҳо кӯмаки АДКБ барои ҳифз кардани иморотҳои давлатӣ аст, яъне ки барои ҳифз кардани худи ҳукумати Қазоқистон аст. ва мумкин аст ки бале қувваҳои АДКБ сабаб шавад ки оҳиста оҳиста муноқиша бартараф шидан бигирад, барои чӣ хотир ки ин сеюм гурӯҳ аст, сеюм қувва аст ва эътирозгарон нисбати ё ин хел бадбинӣ надоранд, он қадаре ки бадбинӣ доранд нисбати қувваҳои дуруни худшон, ки байни во тақрибан ҷанги калон сар шуд. ман дар ҳаминҷо мехоҳам ба ордору фикри худам кӯш кунам. ин экспертҳо, ман чанд та эксперт ҳаминҷо гӯш кардаистам, чун аввали гап шида мегӯяд ки ин қувваҳои ОДКБ сабаб намешавад ки дар инҷа муноқиша бартараф шавад, ӯ танҳо зданиёи давлатиро ҳифз мекунанд. ба бу дар охир мегӯяд ки ҳамин метавонад сабаб шавад ки ҳолат тинҷ шавад, барои чӣ хотир ки отношенияи халқ нисбати ё хубтар аст, чем аз силовикои худшонда. як тарафа қаб ё иша бугӯ ё иша, ё ки бугӯ ки АДКБ ӯро тинҷ карда наметавонад, ки бугӯ тинҷ карда метавонад. ва ман фикр мекунам ки умуман фикри ҳамин эксперте ки дар ҳаминҷа эксперт гуфта овардагианд шад, бояд умуман нагӯй, барои чӣ хотир ки ӯ халқда фарқ надорад. бояд ки типа нисбати силовикои худшон ғазаб доштанд, дигар хел фикр мекарданд, аз дигар давлат меовардаӣ, нисбати ӯ хай мегуфтанд, ту маладес, хай дигар давлат омадӣ против мо. ӯ да фарқ надорад. ту дар назари ӯ угрозаӣ, ту худ ай Армения рафтаӣ ё ки ай худи Қазоқистон. ту барои ӯ угрозаӣ, да даст автомат дубинка омадаисти басаша. тура чӣ мега? хаята бза. агар ай худшон боша, ай Қазоқистон боша, ту наза тура бутилка қатӣ мезанану, хай ай Россия рафта боша, хайта ай Россия омади биё я дубинка бзан тарид мега. ин паяд яхе ҳами экспертот. наоборот бо дар сари ма фикр мекунам, вот фикри ма эксперт нестам, не ки ма фикр мекунам ки наоборот дар сари эътирозгаро бо ябора хашм зиёд мешаванд, ки мегӯяд ки тахида диҷа бо ба сари ман омадай бутилкаро гирифта ҳуй мета. ва фикри ма ҳам хела барои чӣ ки ӯ дига ҷо омадай шида дасташ ира берага кардаса. тахида ки мега ин проблемаи мо бра пай кори худша.
яъне ки основной қуввае ки аз тарафи АДГБ рафтага ба Қазоқистон и Россияи воздушни войска ба уҷа ҳозир шудагие. ва аз ҷумла дар ин кор нигаронан кишварое ки ҳамсарҳадай бо Қазоқистон, мисол Узбекистон халқаш вай барои чӣ хотир ки чӣ хеле ки дар ин кор шумо дидин элементҳои бандитиам рафтестай, яъне ки агар одамо просто эътироз дошта бошанд барои сменаи барои алишидани власт ё ин ки барои боло рафтани нарх, ӯ намуд одамо ҳеҷ вақт магазинҳоро ғорат намекунанд, банкоматҳоро ғорат намекунанд. яъне ки дар ин дура аз фурсат истифода бурда гурӯҳи бигем бандитиам кор кардастай. ва дигар давлатҳое ки ҳамсарҳадай аз чӣ метарсанд ки ҳамин гурӯҳ метавона калон шида бигзара ӯ тарафам. Кӣ медонад? Чӯба ки не мумкин бишава. баъд як чизи коллективона гурӯҳӣ аз ин тараф хуба, як тараф дигар безибиш дар чие ки мисол мегирем агар дар ҳамҷа дар дуруи ҳам бандаи бандито мисол мегирем гурӯҳшон агар 100 одам боша, қатъи ҳамо одамои оддиам қушидан мегиранд. мисол як одами оддие ки мақсади асосии ӯ нарх буд, ӯ ҳам қатъи ӯ қушида рафтан мегирад. барое ки ё зада дар пеши он банкомат гирифта пулро дар киса задесиян, якта ай одамои оддӣ дар дуру қушидан мегирад. агар яре контролировать накунӣ, метавона ки ҳамин эътирозгаро ҳамаш просто бандит шаванд, тамом ба ягон шайбанашон бубурад, бугам вақтам президент мешавам, бурем сугум мешавам. Тамом. Александр Кабринский бо як эксперт дигар дар ин бора фикрҳои хича мега ки тез ин ҳолата ҳал кардан номумкинай, ғайриимконай. дар ҳол ин ҳолат кай хуб мешава, ором мешава, ҳамон ҳоле ки халқ буфаҳма ки ҳамаи ин ҳолат ба сабаби барҳам хӯрдани давлате ва натиҷаи ин ҳолат кишвара ба кишвари барҳамхӯрда оварда мерасонад, яъне ки харобот меёрад. ҳамин ҳолата агар мега халқ буфаҳма, ҳама хеле фикр кунад халқ, баъдан мешава ки государство, давлат ҳолата тинҷ кунад. шумо чӣ фикр доред дар бораи ҳамаи ин фикрҳои экспертии хитона метавонед ки дар комментария бинависед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.